нахуст ҳайати меҳмонони ҷумҳурии Кореяро дар назди корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик, намоядагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, кормандони ташкилоту идораҳои шаҳри Турсунзода, доираи васеъи ҷавонон ва кормандони хонаи фарҳанг бо гулу гулдаста ва нону намак пешвоз гирифтанд. онҳо аз пазироии самимонаи мардуми меҳмондӯсти як гӯшаи Тоҷикистон изҳори қаноатмандӣ намуданд. меҳмонон алалхусус ба ҳунарнамоии ансамбли фолклори этнографии қалатоқи шаҳри Турсунзода таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, якҷо бо онҳо рақсу шодӣ намуданд. баъдан ҳайати меҳмонони ҷумҳурии Корея аз осорхонаи корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик дидан намуданд. корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик корхонаи бузурги саноатии кишвар ба ҳисоб рафта, маҳсулоти истеҳсолнамудаи он алюминии хушсифат ҳамчун металли болдори тоҷик муаррифӣ мегардад. дар ин осорхона ашё ва лавозимотҳои корхона гузошта шудааст. кормандони осорхона меҳмононро бо таърихи ин корхонаи азим, истеҳсоли аввалини алюминӣ ва бо фаъолияти имрӯзаи ин корхонаи саноатӣ шинос намуданд. меҳмонони ҷумҳурии Корея аз тамошои ин осорхона ба худ таъссури хуб гирифтанд. чун рамзи дӯстиву бародарӣ дар китоби осорхона дастхат гузошта аксҳои хотиравӣ гирифтанд. баъдан гурӯҳи меҳмононро намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик ба сехи истеҳсоли алюминӣ ҳамроҳӣ намуданд. дар сехи истеҳсоли алюминӣ намояндагони корхона маълумот доданд, ки корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик ширкати азимтарини саноатии Тоҷикистон маҳсуб ёфта, ҷомеаи меҳнатии он кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки на танҳо ба нишондиҳандаҳои истеҳсолию молиявӣ ноил гарданд, балки дар рушди шукуфоии кишвар саҳмгузор бошанд. имрӯз ширкати Талко ба қатори истеҳсолгарони азими ҷаҳонии алюминӣ шомил буда, мавқеи худро дар байни ширкатҳои бонуфузи ҷаҳон пайдо ва маҳсулоти истеҳсолнамудаашро ба тамоми стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ намудааст. ҳамин тавр баъд аз тамошои корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик, меҳмононро намояндагони касбу кори гуногуни шаҳри Турсунзода ба пойтахт шаҳри Душанбе гусел намуданд.